ҳазор солаҳо мегузараду имрӯз рӯзи 27 ва ин санади имзо шуда абадӣ ба қадраш мерасанд. он чӣ ки мо кардем, мо барои худдим, барои наслҳои оянда, барои якпорчаву бардавом будани давлати Тоҷикистон аст. моҳи iyuni соли 1997 ба таърих ҳамчун замони нави ташаккулёбии давлатдории Тоҷикистон воҷиб гашт. ин иди фархонда тимсоли сулҳ ва осоиш дар кишвар боиси эҳёи маънавию маърифатӣ, иқтисодиву иҷтимоӣ дар кишвари соҳибсибол гаштааст. бардошти ҳар як шаҳрванди ба навъи ори мамлакат масъулият барои рушди ҳаёти ҳозираву ояндаи дурашони Тоҷикистонро вогузор намудааст. бигзор ваҳдати миллии тоҷикон, сулҳу сафои он, ҳамзистиву ҳамдилӣ, якноромиву ягонагии Тоҷикистони азиз поянда бод. ваҳдат беҳтарин неъмат, ҳаёти инсон, орзуву армон, таҳкими давлат, наҷоти миллат, рушди тоҷикон, нумӯи даврон, ҳастии инсон дар ҳар замину замон аст. сулҳу ваҳдат ифтихори миллати соҳибдиланд. васфи онҳоро намояд решаи ҷону диланд. дар миёни қавмҳо пайвастагӣ маро аз он даҳр бинмояд ситоиш мардуми барнодиланд. ваҳдати миллӣ поянда бод. таҳти роҳбарии хиратмандонаи пешвои муаззами миллат дар мамлакат, мақомоти миллӣ қонунгузор, иҷроия ва судӣ ҳамчун шохаи мустақили ҳокимият татбиқ карда шуда, принсипи конститутсионии таҷзияи ҳокимият дар амал ҷорӣ карда шуд. тарбияи ҳуқуқии шахсият ва риояи қонунгузорӣ заминаи боэътимоди пойдории ваҳдати миллӣ арзёбӣ мегардад. таъмини адолати иҷтимоӣ ва баробарии ҳуқуқӣ бошад ҳамчун заминаи муҳимтарини таҳкими ҳамгироии ҷомеа ва ваҳдати устувор аст. поянда бод ваҳдати миллӣ. кӯчаю паскӯча обод аст, ваҳдат шукри ту. марду зан якҷоя озод аст, ваҳдат шукри ту. сарзамин ободу зебо гашт, шукри пешво. меҳмон аз диданаш шод аст, ваҳдат шукри ту. дар лабу дар қалбу дар чашмони ҳар тифли диёд, шодии тифлона бунёд аст, ваҳдат шукри ту. тоҷикистонро тамоми даҳр дорад эҳтиром, дар диёрам даври иршод аст, ваҳдат шукри ту. таҷрибаи соли тоҷикон ки зиёдаи хиради сиёсии пешвои муаззами миллат ва муҳаббат ба ватан буд, дар ҷаҳон ҳамчун модели беназири рафъи низоъҳо шинохта шудааст. соли тоҷикон барои ҷомеаи ҷаҳонӣ то кунун мавриди таваҷҷӯҳ ва омӯзиш қарор дорад. ниҳодҳои гуногуни ҷаҳонӣ, сиёсатмадорони варзида, созмону ташкилотҳои байналмилалӣ, аз ҷумла созмони милали муттаҳид онро ҳамчун мактаби нодири сулҳомӯзӣ арзёбӣ карданд. ваҳдат гавҳари ноёби ҳастии миллат аст. ваҳдат нурест ки торику парешониро дур месозад ва моро ба сӯи фардои дурахшон раҳнамо мегардонад. сарзамини азизи мо Тоҷикистони соҳибистиқлол маҳз бо ваҳдат ва якдилӣ ба дастовардҳои бузург ноил гардиданд. мо ҷавонон бояд ин неъмати бузургро ҳамчун гавҳараки чашм нигоҳ дорем. насли истиқлолу сулҳу ваҳдатем, пайравони пешвои миллатем. мекунам шукрона аз сулҳу субот, мекунам шукрона аз вақту
نشانه وحدت و همدلی باری دیگر در تنتنه‌های نوروزی جمهوری که در شهر باستانی خوجند دایر شد واضح و روشن گردید، زیرا با تشبس و هدایت‌های سازنده پیش‌های معظم ملت سران دولت‌های همسایه جمهوری‌های ازبکستان و قرقیزستان در تنتنه‌های نوروزی شرکت ورزیدند، از پایندگی صلح و دوستی، حسن نیکی همسایه‌داری سخن کردند. ما سیاست درهای باز درهای دل اهل سیاره را برای تاجیکستان عزیز وانمود. جشن وحدت رمزی به هم‌آیی، سرجمعی، اتحاد و یگانگی و وحدت ملی بوده، پیروزی فرهنگ صلح و ذکاوت سالم ملت سالار و خردمند و صلح آفر تاجیک را بار دیگر ثابت می‌سازد. به صلح سرزمین تاجیکان شکرانه باید کرد. زیبیداری از این خواب گران شکرانه باید کرد. پی وحدت بکوشید آنکه مهر تاجیکستان داشت، زی فرزندان عاقل زمان شکرانه باید کرد. این همه آبادی ها از پیشوای ملت است، این همه سرسبزی ها از پیشوای ملت است، سروری با ننگ ملت افتخاری ملت است، این همه نور و صفا از پیشوای ملت است، این همه آبادی ها از پیشوای ملت است، از پیشوای ملت است، از پیشوای ملت است.